рӯзи якшанбе дар интихоботи такрории раиси шаҳри Истанбул номзади мухолифини ҳукумат пирӯз шуд ки ҳамчун паёми райдиҳандагони норозӣ аз сиёсатҳои президенти ин кишвар Раҷаб Таyyip Эрдоғон арзёбӣ мешавад. Ба навиштаи расонаҳои Туркия, Акрам Имомоғлуи 49-сола номзади ҳизби ҷумҳурихоҳи мардумӣ дар овоздиҳии 23 июн беш аз 54% райҳоро касб намудааст. мо ҳамаро пазироӣ хоҳем кард. Мо дар ин шаҳр демократия ва адолат месозем. дар моҳи март ҳам Имомоғлу бар номзади ҳизби ҳоким сарвазири собиқи Туркия Бенали Йилдирим дастболо шуда буд, вале баъди шикоятҳои ҷонибдорони Эрдоғон комиссияи марказии интихобот қарор баровард ки овоздиҳӣ такрорӣ доир шавад. То замоне ки ин гузориш таҳия мешуд, комиссияи интихоботӣ натиҷаҳои овоздиҳиро эълон накарда буд, вале президент Эрдоғон Имомоғлуро бо пирӯзӣ табрик кард. Ҳамин гуна 2 соат пас аз баста шудани ҳавзаҳои райдиҳӣ, Йилдирим ҳам ба Имомоғлу дар курсии раиси Истанбул комёбӣ хост. Солҳои тӯлонии Истанбул пойгоҳи пуштибонӣ аз Эрдоғон ба шумор мерафт, вале вазъи мушкили иқтисодӣ ва буҳрони молии дастгирии ҳизби адолат ва тараққиёти Эрдоғонро заиф намудааст. соли равон лираи Туркия тақрибан 10% қурбашро аз даст додааст. баъди эълони натиҷаҳои интихоботи Истанбул, қурби лира каме боло рафт.